тамоми 8 соли ахир дар футболи Тоҷикистон таҳаввулоти зиёде ба миён омад ва он бешак бо таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати рушди футболи меҳан сарчашма мегирад. ғалабаҳои бошгоҳҳои номдору муваффақ ҳам ки қадамҳои нахусти хешро дар арсаи Осиё гузошта буданд, аз замони ширкат дар ҷоми президенти Конфедератсияи футболи Осиё сарчашма мегирад. баъди яккаҳукмронии бошгоҳи Регартадаст дар мусобиқаҳои сеюмдараҷаи Осиё, Истиқлоли ҷавон ба майдон омад ва дар ҷоми президенти Конфедератсияи футболи Осиё дар соли 2012 ғолибият ба даст овард, ки ин дастовард барои бошгоҳи нафтасиси Истиқлол аввалин ҷоизаи байналмилалӣ ба ҳисоб мерафт. Истиқлол пас аз Регартадаст дуюмин дастаи аз Тоҷикистон буд, ки дар ин мусобиқа шаҳди пирӯзӣ чашид. сар аз соли 2013 аввалин бор бошгоҳҳои футболи кишвар дар мусобиқаи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ҳузур пайдо карданд. он замон кишвари моро ду намоянда дар марҳилаи гурӯҳӣ муаррифӣ намуданд. Равшани Кулоб ва Регартадази Турсунзода ба сифати чемпиони мамлакат ва барандаи ҷоми Тоҷикистон дар бозиҳои гурӯҳӣ ширкат намуданд. ба он ки дастаҳои мо натиҷаи хуб ба даст наоварданд, дар солҳои баъдӣ Конфедератсияи футболи Осиё ширкати дастаҳои кишварамонро дар марҳилаи гурӯҳӣ мусобиқа кам кард ва баъди 2 сол чемпиони мамлакат дар бозиҳои гурӯҳӣ бо барандаи медали нуқта дар марҳилаи муқаддамотӣ ширкат намуданд. Истиқлол ки дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё аввалин бозиҳоро таҷриба кард ва мардонаву шерона бо ҳарифони тавонманди осиёиаш ба майдон мебаромад. майдондории олӣ ва фидокории тамоми узви даста таҳти роҳбарии сармураббӣ Мубин Эргашев имкон фароҳам овард, то аввалин маротиба дар таърихи бошгоҳи Тоҷикистон ба финали ин мусобиқаи пурнуфузи қораи Осиё роҳ ёбад. ҳамзамон баргузории ин рақобати таърихӣ дар шаҳри зебоманзару осоиштаи Душанбе ба вуқӯъ пазируфт, ки ин шаҳодат аз боварии Конфедератсияи футболи Осиё ба кишвари Тоҷикон ва Федератсияи футболи он ҳамчун як ниҳоди ташаббускору масъулиятнок ва аз ҳама муҳим кишварӣ рушд карда. ин натиҷаи таърихиро метавон дар саҳифаи футболи Тоҷикистони ҷавон ҳамчун лаҳзаҳои заррин шумурд. гарчанде дар рақобати финалӣ Истиқлол ноком гардида бошад ҳам, тамоми мухлисони тоҷик ин шомгоҳ зери ливои тоҷик ва номи Истиқлол муттаҳид гардида буданд. соли 2017 ҳам намояндаи пойтахти кишварамон Истиқлол натиҷаи 2 сол қабл доштаро такрор карда шаъну шарафи футболи меҳанро ҳимоя намуд. бозиҳои хотирмону тамошобоби сурхпошони Душанбешаҳр ҳарифонро мағлуб мекарданду гумонҳои мухлисонро барои ба таври тасодуфӣ баромаданд, то ба бозии ҳассоси 2 сол пеш аз байн мебурд. ин маврид ҳам боз мизбони ин мусобиқоти бо нуфузи қора боз ба кишвари ободу осоишта ва сарсабзу хуррами Осиёи марказӣ Тоҷикистон дода шуд. вардишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор рақобати тақдирсози Истиқлолро бо ҳузури зиёда аз 20 000 мухлис мизбонӣ ва шоҳид гардид. дар ин бозии тақдирсоз боз бахти сурхпӯшони Истиқлол омад накарду иди футболӣ дар он шом ба манфиати рақиб аз Ироқ анҷом пазируфт. ду баромади олӣ ва назарраси дастаи ҷавони Истиқлол ба рейтинги футболи Тоҷикистон дар қораи Осиё бетаъсир намонд ва барои чанд сол холҳои лозимаи дастаҳои кишварамонро дар Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё беҳтар намуд. маҳз баромади дастаи тавонманди Истиқлол буд, ки чемпиони мамлакат дар солҳои 2019-2020 дар марҳилаи муқаддамотии бо нуфузтарин мусобиқа Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё роҳ пайдо кард. ҳарчанд солҳои аввал дар марҳилаи интихобӣ таҷрибаи нав буд
вале ҳамон замон маълум шуд ки дастаи Истиқлол омода аст дар бозиҳои гурӯҳӣ бо ҳарифони номдору пулдор ва аз шароитҳои хуби футболи муосир бархурдор ворди рақобат шаванд. ин чиз дар дидори ҳассосу ҳалкунандаи охирини интихобӣ бо Ал-Аҳлӣ исбот шуд ки такголи мизбонон чанд дақиқа пеш аз поёни вақти асосӣ умеди истиқлолиҳоро барбод дод. пеш аз шурӯи бозиҳои гурӯҳӣ ки омодагии чемпиони нӯҳкаратаи Тоҷикистон дар давлати Туркия сурат гирифт, кам дар кам мухлисону роғибон ва чӣ коршиносону мутахассисони соҳа ба музаффарияти тарбиятгирандагони Виталий Левченко бовар доштанд. ҳатто баъди маҷрӯҳ шудани ду тан аз футболбозии номии даста Искандар Ҷалилов ва Амирбек Ҷурабоев. аммо гӯё ҳамаи ин дар дили мураббии мумтозу кордида Виталий Левченко шӯлаи бовариро бештар карда бошад. Истиқлол бо таркибороии зебою шилифтзада ҳамаро хайрон намуд. Действительно очень сильная группа. Вот, три чемпиона своих стран, включая нас. Это и Саудовская Аравия, это и Объединенные Арабские Эмираты, плюс вторая команда Узбекистана. Вот, мы рассматриваем все игры через призму результата. Вот, для нас очень важно в каждой игре выкладываться и достигать положительный результат, потому что перед нами стоит задача выход из группы, и мы попытаемся эту задачу решить. се дастаи қавӣ тимҳои пухтакори Арабистони Саудӣ, Амороти Муттаҳидаи Араб ва Ӯзбекистон бар он андеша буданд ки намояндаи Тоҷикистон бо чӣ армағон ба саҳрои Араб омадааст. ин ҳам калиди муваффақияти Истиқлоли тозаворид ба мусобиқаи Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ба шумор мерафт. ҳатман ба ёдашон ҳам омад ки чӣ гуна соли пеш Истиқлол бо ду иштирокчии ҳамешагии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё Локомотиви Тошканд ва Ал-Аҳлии Ҷидда ба масоф рафту дар Тошканд бо шоҳголи зебои Алишер Ҷалилов ғалаба кард, вале қариб монда буд то футболбозони арабиро ба зону занад. ин аз зумраи қудратмандии Истиқлол дар назари ҳарифон шумурда мешуд. капитан муқобили капитан ба Алишер Ҷалилов тавонист муваффақ шавад. хеле ҳам зарбаи хуб зад. пеш аз ҳамаи бозиҳо дар тамринҳо дар давлати Туркия мо боварӣ доштем аз худ. бисёри мухлисон боварӣ надоштанд ба мо, аммо мо боварӣ доштем ба худ, барои он ки соли аввал 2015 Истиқлол дар ҷоми Африка хеле ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард ва дар ин Лигаи Қаҳрамонҳо ҳам ман бе ягон шубҳа боварии комил доштам ки мо бозии хуби худро нишон медиҳем. хуб, аз ҳама сирри муваффақияти ба ҳамин гуна муваффақиятҳо ноил шудани Истиқлол дар чи аст? сир ман ин сирро дар шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд гуфтам. дастаи Истиқлол ҳоло ҳамчун як оилаи бузург. ҳамин фикр мекунам ки сирри асосии мо аст ки мо якдигарфаҳмӣ, дилбардорӣ ҳам дар майдон, ҳам берун аз майдон фикр мекунем ки ҳамин сирри ҳамаи ғалабаи мо аст. акнун инҷо фазои дигар, рақобатҳои дигар футболбозони Истиқлолро интизор бод. гӯё мисле ки замони дурахши истеъдодҳои ҷавони футболи мамлакат фаро расида бошад, чунки аз баромади нахустин дар Лигаи Қаҳрамонҳо бисёр чизҳо аз худи мураббиёну футболбозон бастагӣ дошт. лаҳзае ки ҳама чашм ба сӯи Риёзи Арабистони Саудӣ медухтанд. дар иқлими гарму тафсон зурузмоӣ барои Истиқлол бар ин дастаҳо осон набуд. бахусус тахмими зичии рақобатҳо бо вазъи ба амал омада дар сайёра. 15 апрел барои футболи тоҷик рӯзи таърихист. қаҳрамони чандин каратаи Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе бозии аввалини худро дар марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи бонуфузтарини бошгоҳҳои Осиё Лигаи Қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё баргузор кард. аз ин пеш ҳеҷ гоҳ ягон даста аз Тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ширкат накардааст. бозиҳои гурӯҳи А ки дар баробари Истиқлол Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ, Шабоб Ал-Аҳлии Дубай аз Амороти Муттаҳидаи Араб ва АГМК-и Ӯзбекистон шомил гардиданд, ба таври мутамарказ дар шаҳри Ар-Риёзи Арабистони Саудӣ баргузор шуданд. рақиби нахусти Истиқлол бошгоҳи Шабоб Ал-Аҳлӣ, яке аз дастаҳои муваффақи Амороти Муттаҳидаи Араб ва ҳамзамон барандаи медалҳои нуқраи Лигаи Чемпионҳои Осиё дар соли 2015 ба ҳисоб меравад. дар ҳайати асосии Истиқлол дар бозии нахустин
70% бозингаронро футболбозони маҳаллӣ ташкил мекарданд ки дар миёни онҳо Виталий Левченко сармураббии даста ба сатҳи мусобиқа нигоҳ накарда ба бозингарони ҷавон Шаҳром Сулаймонов ва Манучеҳ Сафаров имконияти аз сонияҳои нахуст ҳунарнамоӣ карданро фароҳам овард. чун ин оғози мусобиқа буд, дастаҳо эҳтиёткорона ҳунарнамоӣ менамуданду барои истиқлоли навкори мусобиқа ин имтиҳони аввалин нисбатан мушкилтар буд. ҳарифи пурқувват ҳам аз лиҳози молиявӣ ва ҳам аз ҳисоби тавоноии ҳаят пайваста ҳуҷум мекарду масъулияти сурхпӯшони истиқлолро дучанд менамуд. аммо шербачаҳои ҷавони тоҷик тавонистанд истодагарӣ намоянд ва дахлнопазирии дарвозаи худро таъмин намуда соҳиби аввалин имтиёзи таърихӣ аз ин мусобиқоти бонуфузӣ қора бошанд. қаҳрамони асосии ин дидор дарвозабони истиқлол Рустам Ятимов шуд ки бо ҳунари волои худ нагузошт рақиб дарвозаашро рахна намояд. То, что вышли дальше из группы, люди пришли нас так встречать, очень приятно. Как говорится, мы подняли планку, теперь нужно стремиться держать ее. дар даври дуюм истиқлол бо АГМК-и Ӯзбекистон андари майдони рақобат гардид. ангезаи ниҳоии бозингарони истиқлол бешубҳа ба чашм мерасид. аз як тараф ҳадафи баромадан аз гурӯҳ дар назди футболбозон ва ситоди мураббиён гузошта шудааст. аз тарафи дигар бошад хоҳиши гирифтани интиқом аз АГМК. маҳз дар соли 2019 дар даври дуюми марҳилаи интихобии Лигаи Чемпионҳои Осиё даста аз шаҳри Олмалики Ӯзбекистон ба истиқлол монеаи баромадан ба марҳилаи гурӯҳӣ шуд. аз ибтидои рақобат маълум гардид ки ба истиқлол барои мутобиқшавӣ ба Лигаи Чемпионҳо як бозӣ кифоя будааст, чун зидди АГМК истиқлол ҳуҷумҳои барқосои худро роҳандозӣ мекард. дар дақиқаи иловагии қисми аввал истиқлол голи нахустини худро дар Лигаи Чемпионҳо ба самар расонид. Йован Ҷокич иштибоҳан тӯбро ворди дарвозаи дастаи худ кард. дар идома бозӣ шиддати баланд касб кард. Манучеҳ Ҷалилов дар дақиқаи 54-ум ҳисобро 2-0 намуд. And the strike comes in at the near post. Istiklal double the lead early on in the second half. Manouchehr Jalilov, it was the danger man. But it was a lovely cutback from teammate Mohammadjon Rahimov. Really worked hard to feed the ball to the number 63 and he smashed it in at the near post. АГМК бо гузашти 3 дақиқа пас аз голи Манучеҳ Ҷалилов бо талоши Зафар Полвонов таносубро коҳиш дод. дар 10 дақиқаи охир дастаҳо якмаротибаӣ дарвозаи якдигарро рахна карданд. сараввал дар дақиқаи 82 Муҳаммадҷон Раҳимов аз ҳайти истиқлол ва дар дақиқаи иловагии бозӣ боз ҳам Зафар Полвонов аз АГМК яктӯбӣ ба номи худ сабт карданд. натиҷаи ниҳоии бозӣ 3-2 пирӯзии нахустин ва таърихи бошгоҳ аз Тоҷикистон дар Лигаи Чемпионҳои Осиё. вале имтиҳони асосӣ истиқлолро дар пеш интизор буд. Ну, это были тяжелые игры для нас, тем более мы первый раз, получается, играем в такой стадии в групповом этапе. Игры получились на самом деле очень тяжелые, так как мы готовились к ним очень хорошо. Нас тренера хорошо подготовили и физически, и психологически. Спасибо руководству тоже за то, что уделяет нам очень много внимания, много всего у нас в совокупности получилось, чтобы приехать сюда и стараться показать хороший результат в данную минуту. То, что мы можем, мы показываем, мы стараемся, и как бы все еще впереди. The top two sides go head to head in AFC Champions дар League. даври сеюм шогирдони Виталий Левченко бо 16 карат қаҳрамони Арабистони Саудӣ, барандаи Лигаи Чемпионҳои Осиё дар соли 2019, яке аз муддаёни асосии ғалаба дар мавсими нави Лигаи Чемпионҳо Ал-Ҳилол вохӯрӣ доштанд. бояд қайд кард ки Ал-Ҳилол серҷоизатарин бошгоҳи Арабистони Саудӣ ва Лигаи Чемпионҳои Осиё ба ҳисоб меравад. ҳайати Ал-Ҳилол пур аз бозингарони номдор аст. Густаво Куэльяр аз тими миллии Колумбия, дастпарвари мактаби Ювентус
ва дар гузашта узви мунтахаби Италия Себастьян Ҷовинко, собиқ бозингари дастаҳои Португалӣ Спортинг ва Бенфика Андре Карильо, ки ҳамчунин дар Уотфорди Англия бозӣ кардааст. Лусиано Вието, собиқ футболбози аргентинитабори дастаҳои номдори Валенсия ва Атлетико Мадрид ва албатта ситораи асосии даста, собиқ бозингари дастаҳои Лион ва Марсели Фаронса, Сонси Англия ва Галатасараи Туркия Батифимби Гомес. Аз қувваву тавоноии рақиб сармураббии Истиқлол Виталий Левченко низ хуб бохабар. аз ин рӯ таваҷҷӯҳи бештар ба хати дифоъ равона гардид. Дар дақиқаи 39-уми бозӣ Али Албулайҳӣ аз ҳайати Ал-Ҳилол тӯбро ворид дарвозаи Рустам Ятимов кард. Goes across the box and Al Hilal lead. Ali Al-Bulai. бо гузашти ҳамагӣ 2 дақиқа Ваъдат Ҳанонов, ки дар ин рақобат аз сонаҳаи нахуст ба майдон баромада буд, таносубро барқарор сохт. Jalilov serves a teammate and it's in. Istiklal level immediately. Manucher Jalilov sets it up for Vahdat Hanonov. дар қисми дуюми дидор аз истифодаи таҷрибаи ғании худ дастаи Ал-Ҳилол 2 маротибаи дигар дарвозаи Рустам Ятимовро рахна карда ғалабаи худро бо ҳисоби 3-1 таъмин кард. пирӯзии Ал-Ҳилол пешгӯишаванда буд ва барои шикаст касе Истиқлолро як сухани танқид ҳам дар фазои интернет нагуфтааст. баръакс, ҳамагон аҳсан хонданд барои мардонавор майдондорӣ кардан зидди муваффақтарин бошгоҳ дар таърихи Лигаи Чемпионҳо. Right back off the crossbar. Al Hilal so close to another. It's a meeting between the воқеае ки баъдан рух дод касе орзуву тасаввур карда наметавонист. бо гузашти 3 рӯз аз рақобати аввал Истиқлол ва Ал-Ҳилол боз ҳам бо ҳам вух хӯрданд, ин дафъа дар доираи бозиҳои даври чаҳорум. тамоми мутахассисон интизори пирӯзии дуюми дастаи Ал-Ҳилол бар чемпиони Тоҷикистон буданд, аммо онҳо як чизро ба инобат нагирифтанд. мағлуб намудани Истиқлол бо ҳисоби 3-1 дар бозии аввал ин ба кор даровардани бомбаи дертарканда буд ва таркиши он санаи 25 апрел ба амал омад. дар дақиқаи 24-уми бозӣ пас аз партофт аз канори рости майдон Батифимби Гомес бо сар тӯбро ворди дарвозаи Истиқлол кард ва хурсандии бозингарони Ал-Ҳилол беканор буд. шояд пас аз голи якум ситоди мураббиён ва бозингарон дар фикри бозиҳои навбатӣ шуданд ва 3 имтиёзро дар хаёли худ пеш аз муҳлат соҳиб гардиданд. агар ба чунин ақида касе дар ҳайати Ал-Ҳилол роҳ дода бошад, пас иштибоҳи маҳз кардааст. дар дақиқаи 39-ум Алишер Ҷалилов дар канори чап тӯбро соҳиб шуда партофт анҷом медиҳад. Манучер Ҷалилов ҳамчун қотил ва мергани даста мавқеи дуруст ишғол мекунад ва бо як расиш гол мезанад. ҳисоб баробар мешавад 1-1. идомаи бозӣ сценарии тайёр барои филми драмавӣ аст. дар дақиқаи 44-ум футболбози ҷавону умедбахши тоҷик Рустам Соиров пас аз гузариш аз чанд муҳофизатгари рақиб тӯбро ба Манучер Ҷалилов ирсол намуд ва суперманӯи тоҷик аз масофаи дур бо зарбаи дарвозакӯбаш Истиқлолро ба пеш баровард. одатан пас аз соҳиб шудани вартарӣ бо фарқи 1 гол дастаҳо ақимнишинӣ мекунанд баҳри ҳимояи ҳисоб, аммо на Истиқлол ва на дар ин рӯз. дар оғози қисми дуюм Манучер Сафаров аз канори рост ба ҳуҷум пайваст мешавад ва бо масири ғайри чашмдош тӯбро ба самти дарвозаи Ал-Ҳилол равон мекунад. дарвозабони рақиб омода нест ва танҳо аз зебогӣ ин зарба бо шавқи зиёд дидан мекунад. тӯб бошад дақиқ ворди дарвоза мегардад. ҳисоб 3-1. мехостам дар мавриди голи шумо ба дарвозаи ҳамин даста бигӯям, ки вай партов буд ё зарба? ҳама дурусти гап ҳамин савола метад ва ман партов кардам, дурусти гап хайр дуромад. Ball into Rustam Soirov. Space for Istiqlal, still playing really well at the beginning of this second half. Soirov still... ҳисоби бозии аввал дар дақиқаи 49-ум такрор шуд, танҳо бо як фарқ. ин дафъа Истиқлол дар майдон ҳукмфармо буд. бо гузашти 3 дақиқа аз голи сеюм Манучер Сафаров ба мисоли Манучери Калонӣ дубл ба номи худ сабт мекунад. Рустам Соирови тозатулӯ боз партоби головар анҷом медиҳад. Сафаров бошад бо зарбаи сахт санги мазорро барои орзуҳои Ал-Ҳилол барои ба даст овардани пирӯзӣ гузошт. 4-1. пирӯзии Истиқлол исбот сохт ки пул, сармоягузории қудрати молиявӣ, номдории бозингарон дар пеш истодагарӣ, хоҳиш, ҳавасмандӣ ба ангезаи тоҷикона ҳеҷ аст. Истиқлоли Тоҷикистон баъд аз ин дастовардаш на танҳо соҳиби 3 имтиёз, балки садранишини гурӯҳро ба номи худ сикка зад. намедонам, мумкин якум бозӣ мумкин кам мумкин тарсидагӣ будем, мумкин командаи сахт гуфта, баъде ки якумро қачон бозӣ кардем, дидем ки меша қачон бозӣ карда. меша ки бозӣ қачон меша карда, бозӣ барои дуюм бозӣ биромадем, настрой кардем, биридем шумо.
столько ажиотажа и хайпа вокруг игры против Бафатемби Гамиса. В итоге защита Истиклола условно сожрала его. Каково было играть против человека, который выступал в Лиге чемпионов УЕФА? Ну, не просто. И слишком громко это звучит, сожрало. Мы били с ним с максимальной концентрацией, с максимальным... Этот человек высокого мастерства, и когда он на поле, ты все время в напряжении. Ты не можешь ни на секунду расслабиться. Это чревато пропущенным голом. Так что мы рады, что смогли его остановить. Один раз не получилось, но вообще, в общем, очень хороший и большой опыт для нас. пас аз ин натиҷаи ғайриинтизори мусобиқа диққати ҳамагон ба истиқлоли навкору ҳангомаофару шигифтангезу мутаассиркунанда равон гардида барои бештар мафтун гардондани дилҳо дастаро мебоист дар баробари Шабоб Ал-Аҳлӣ рақиби навбатии худ бозии арзандаи зеби худ нишон диҳад. пас аз ин ҳангома мутахассисон ба худ суол мекарданд ғалабаи Истиқлол тасодуфӣ буд ё дар ҳақиқат дар фазои Осиё дастаи футболи нерӯманд бо номи Истиқлол руҷӯъ кард. рақобат хело шадид буду ҳар ду ҷониб бо эътино ба моҳияти натиҷаи ин бозӣ ки тақдири дарёфти рохати ҳар ду дастаро муайян менамуд мубориза мебурданд. Виталий Левченко ба ҳайси мураббии кордону аз лиҳози тактикӣ муваффақ шогирдони худро тавсияҳои майдондории зарурӣ дода ба майдон гусел кард. шербачаҳои сурхпӯши тоҷик бар зидди ин рақиби таҷрибадори худ тарҳи дурусти бозиро ба роҳ монда дар майдон на барои имтиёз балки барои обрӯву эътибори миллати худ гӯё ки меҷангиданд. 90 дақиқаи фидокории дастпарвони Левченко нагузошт то рақиб дарвозаи Ятимови Палангчанголро рахна намояд. лаҳзаи тақдирсози Истиқлол дар дақиқаи 96-уми дидор ба вуқӯъ пазируфт. қаҳрамони ин дақиқаҳо Муҳаммаҷон Раҳимов ва Алишер Ҷалилов шуданд. Раҳимов дар ҳамин дақиқаҳо ба сабзаи майдон баромаду тӯбро Рустам Ятимов ба сӯяш ҳаво дод. фидокорона барои бозёфти тӯб Муҳаммаҷон ба набард пардохта онро соҳиб гардида ба капитани дастаи худ Алишер Ҷалилов ирсол кард. дарвозабони рақиб ки мавқеъро гум карда буд танҳо бо чашмони худ тӯби задаи Алишери тоҷикро то ба дарвозааш гусел карду ҳамзамон иштироки дастаашро ба боди фано бурд. ин лаҳзаҳо нишоту шодии футболбозони тоҷик ҳадду канор надошт, чун онҳо қадами устувори худро ба марҳилаи минбаъда гӯё ки ниҳода буданд. пеш аз оғози даври ниҳоии марҳилаи гурӯҳӣ ҳангомавор дар гурӯҳи А Истиқлоли тоҷик ҳанӯз ҳам садрнишини гурӯҳ буду имкони хуби баромадан ба марҳилаи ҳазфӣ дошт. дар бозии ниҳоӣ бо даста аз ҳамосиякишвар АГМК-и Ӯзбекистон ба шогирдони Левченко истодагарии кофӣ буд то дастоварди нодирро дар таърихи футболи тоҷик мансуби номи худ намоянд. дар ин бозии тақдирсоз Левченко услуби худ ва ҳайати маъмулии худро дигар кард. мухлисон шоҳиди як футболи кушод аз ҷониби тарафайн гаштанд ки дар он бахти рақибони мо баландӣ карду онҳо бо ҳисоби 1-2 бар Истиқлол пирӯзӣ ба даст оварданд. аммо ин натиҷа зарраи ба тақдири Истиқлол аз гурӯҳи хеш ба марҳилаи навбатӣ таъсир накард. рақибони асосии мо Ал-Ҳилол аз дастаи Шабоб Ал-Аҳлӣ бо ҳисоби 0-2 мағлуб шуд. ҳамин тариқ Истиқлол дар аввалин иштироки худ дар бонуфузтарин мусобиқаи бошгоҳии Осиё аз зинаи аввал ба даври навбатӣ баромад. бозии охир чандон хуб сипарӣ нашуд. бохт аз АГМК дар дерби Осиёи марказӣ. чаро чунин шуд? зеро ин финал буд ва ҳатто метавонист баъд аз натиҷаи бозии дигар Истиқлол аз гурӯҳ набарояд. бале ин як финал гӯем хато намекунем, аммо ин бозиро аз сабаби чӣ мо онқадар бозии хуб нишон медем, азбаски 4 бозингари асосӣ дар бозӣ ҳузур надоштанд. ман аз сабаби он ки 2 корти зард гирифтам ва Зоир Ҷурабоев, Ҳусейн Доган ва Рётономо аз сабаби ҷарроҳӣ иштирок накарданд ва фикр мекунам ки ҳамин каме зарари худро расонид ва аз ҳамин сабаб мо ба чунин натиҷаи на он қадар хуб гирифтор шудем.
я думаю, это огромный шаг вперед. Вот, мы опережаем инфраструктурные проекты, поэтому в игровом плане мы сделали огромный шаг вперед. Показали, что в Таджикистане футбол развивается, он на очень достойном уровне. В Лиге чемпионов не ожидали от нас такой прыти, что мы можем обыгрывать арабские команды вот, и занимать первые места. Поэтому ребята молодцы, в качестве развития они сделали огромный шаг вперед. таърих гувоҳ аст ки дар даврони соҳиби истиқлоли кишвар ин натиҷа ҳамчун дастоварди беназиру бемисл унвон мешавад. бешаку тардид ҳамаи ин аз ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушду ривоҷу равнақи футболи меҳан сарчашма мегирад. ҳамаи бозиҳо вазбин буд, ягон бозӣ осон набуд, бо тайёрии бозии оянда дидан дар Кӯрая. тавсиби барномаҳои рушди футбол аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи футболи мамлакат солҳои ахир натиҷаҳои судмандашро барои пешрафти футболи Тоҷикистон гузошт ва имрӯзҳо баромади дастаҳои Тоҷикистон дар мусобиқаҳои қоравӣ исботи ин гуфтаҳоанд. умед мебандем ки бошгоҳи футболи Истиқлол дар марҳилаи баъдии мусобиқа бо бошгоҳи футболи Персеполис аз ҷумҳурии Исломии Эрон сарбаландона баромад мекунад.